این رفتار مردم حاضره را دیده خواستم نام خدمت پنهان کنم. زیر نام LZ. як замоне келинҷоруб дӯстдору хонарӯ буд да дасти ҳар падар барои тарбияша чӯб буд як замоне ашки модар дили бача пора мекард як замоне нархи номус бовар ки хеле хуб буд як замон овозай дасти қапида ман мекард туя осифата буд туй боло гузар арӯси ҳуя як замоне ҷавоб мегуфтанд гапи гуфта гира ҳозир да ҳамаи наро намебини мардира як замоне ребғами камбағал буд ҳозир ишқай гӯшти одамай гӯшти говда арзона имшав як шиштан як шиша тамом мишам савдоши дишав хиёл мекна хушбахтай неки бахта надид нимша наки ришат имшав наки мишат имшав то иша тозаҳай ба гуфти худ просто холӣ дора дилша наки ришат имшав наки мишат имшав то иша и яруси раиси клубай типа дора криша замоне баҳри худом муло мегуфт гапи хуба ози амри маруфаш барои лайко ютубай барои рекламай граница рекламай авиакаса бовар ки тай ниқоби мулода дига касай созенсина дӯстдоро фарза қазо када ҷои намостон пури чанг бигардин риш дароз када ҳози ҳама дуру дора пушту пеши камера гунаҳгоро контента бегуноҳо коменда созенсина дӯстдоро фарза қазо када ҷои намостон пури чанг бигардин риш дароз када ҳози ҳама дуру дора пушту пеши камера гунаҳгоро контента бегуноҳо коменда